душанбе макони ҷолибтарини сайёҳӣ. Салом тамошобинони азиз, барномаи раҳбарра ҳаст. Ин лаҳза меҳмони хонадони шумо. тӯли ҳафта тавассути телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон бобати макони интихоб намудаи шумо дар бораи сайёҳӣ пахш гардид ва мо бояд ба он макон сайёҳат намоем ва аз рушди инфраструктураш маълумот пешниҳод намоем. дар ин ҷо сокинон аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, Суннатуллои Ҳабибулло, деҳаи Шоҳбикаи ноҳияи Восеъ Қобил Каримов ва Зайниддин Абдуллоев, ноҳияи Дарвоз Қамар Наҷмиддинов, шаҳри Хорух Гулноро Шоалифова, ҳамчунин Зокир Шакаров аз ноҳияи Рашт, Хубон Ҳусейнов аз деҳаи Ғадируди ноҳияи Айнӣ паёмакро ирсол намуданд ва хоҳиш доранд аз ин ноҳияҳо дидан намоем. вале аз ҳама зиёд паёмакҳо аз ноҳияи Варзоб ирсол шуданд, аз ҷумла Хориф Бобокалом Раимов Гул, Ниёзов Саъдулло ва Абубакр Раимов аз ҷамоати деҳоти Зидеҳ бисёр хоҳиш намуданд ки дар барномаи навбатиамон аз шаҳри Душанбе то ҷамоати деҳоти Зидеҳ раҳбарраҳ сайёҳат намуда инфрасохтори ин маконро нишон диҳем. хуб, мо албатта дархости шуморо қабул менамоем ва дар барномаи имрӯзаи раҳбарраҳ аз шаҳри Душанбе то ҷамоати деҳоти Зидеҳ сайёҳат менамоем ва ёдрас мешавем ки тамошобинони азиз, шумо ҳам имкон доред дар барномаҳои ояндаи раҳбарраҳ ба ҳамин рақамҳо паёмакро ирсол намоед ва макони дӯстдоштаи худро интихоб намоед. харитаро мекушоем ва мебинем ки то ҷамоати деҳоти Зидеҳи ноҳияи Варзоб масофа чӣ қадар аст. хуб, маълум гардид ки аз шаҳри Душанбе то ҷамоати деҳоти Зидеҳи ноҳияи Варзоб 70 километр роҳ будааст. ҳаракат менамоем. инак мо ҳаракатамонро аз шаҳри зебои Душанбе шурӯъ намудем. Душанбеи гулбасару гулбадомон солҳои охир ба яке аз шаҳрҳои зеботарини на танҳо Тоҷикистон, балки берун аз он мубаддал гардида ба шарофати соҳиби истиқлолӣ пойтахти азизамон шукӯҳи дигарро гирифтааст. биноҳои баландошёна, боғу гулгаштҳо, марказҳои хизматрасонӣ, иншооти муосир боиси диққати ҳар як сайёҳ мебошад. аз майдони дӯстӣ, яъне пайкараи Исмоили Сомонӣ то баромадан аз шаҳри Душанбе бисёр зебоиҳоро мушоҳида намудем. то берун гардидан аз Душанбе аз тамошои хиёбонҳои шаҳр лаззат бурдем ва назарамон ба кӯли зебои сари роҳӣ афтид. бо омадани фасли гармо мавриди истифода қарор додани аквапаркҳо хеле саривақтӣ аст ва дар масири Душанбе Варзоб ҳам аквапарки хеле бароҳат, зебо, калон сохта гардидааст ки ҳар як сайёҳ меҳмон метавонад аз он васеъ истифода барад. он ҳам бошад кӯли зебои Душанбе. ҳаракатамонро идома бахшидем. роҳҳои автомобилгарди Душанбе Чаноқ
ҳамчун пайвангари минтақаҳои истироҳатӣ ва барои эҳёи сайёҳӣ дар шоҳроҳи бузурги Абрешим заминагузорӣ менамояд. раҳ ба раҳ тамошо карда аз шаҳри Душанбе берун шудем ва ворид гардидем ба яке аз минтақаҳои сайру сайёҳӣ ноҳияи Варзоб. ноҳияи Варзоб дар минтақаи марказии кишварамон ҷойгир буда, аз сатҳи баҳр дар баландии аз 1029 метр то 3000 метр воқеъ гашта, бо ноҳияҳои Айнӣ, Рӯдакӣ, шаҳрҳои Ҳисор, Ваҳдат ва шаҳри Душанбе ҳамсарҳад мебошад. ноҳия номи худро аз номи дарёи Варзоб гирифтааст. Дараи Варзоб дар байни қаторкӯҳҳои Ҳисор воқеъ гардидааст. бинандагони азиз, аллакай мо ба ноҳияи Варзоб ворид шудем ва дар даромадгоҳи ноҳия харитаи ҳудуди ноҳияи Варзоб насб гардидааст ва дар ин ҷо бо 3 забон дар бораи ин ноҳия маълумот оварда шудааст. Бояд гуфт ки ҳар як сайёҳ метавонад ҳангоми сайёҳат ба самти ноҳияи Варзоб аз ин харита васеъ истифода барад ва дар бораи ноҳия ҳам барои худ маълумот ҷамъоварӣ намояд. Вале гирду атрофи ин мавзеъ хеле ифлос мебошад ва ин макон ба таъмир ҳам ниёз дорад. ноҳияи Варзоб бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 августи соли 1999 минтақаи истироҳат ва туризм эълон гардида, баъдан барномаи мақсадноки комплекси рушди ноҳияи Варзоб аз 9 ноябр соли 2000 тасдиқ гардид ки ноҳия ҳамчун минтақаи истироҳатӣ, табобатӣ, санаторӣ ва сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. Дараи овозадори бо иқлиму табиати афсункораш дербоз диққати сайёҳони дохилию хориҷиро ҷалб намудааст. дар фасли зимистон низ макони писандидаи гардишгарон аст ки худро ба оғӯши кӯҳҳои барфпӯши он мебаранд. аммо зебоии табиати афсункораш дар фасли баҳору тобистон дучанд маротиба зиёд мегардад. минтақаи истироҳатии Варзоб ҷойҳои дидании зиёд дорад, аммо аз миёни қариб 1000 объекти сайёҳии он Хохи Малика, Варзоб Палас, Гулобод, осоишгоҳҳои Хоҷаобӣ Гарму Сароб ва маҷмӯаи лижаронии Сафедара аз маҳбубияти хос бархурдоранд ва ба бренди сайёҳии ноҳия табдил ёфтанд. инак расидем ба маркази ноҳияи Варзоб ки бо боғу гулгаштҳо ва рушди инфраструктураш боиси диққати меҳмонону ҷаҳонгардон аст. Варзоб is pearl of Tajikistan, яъне Варзоб марвориди Тоҷикистон аст. Воқеан боду ҳаво, муҳити соф, дашту даман, кӯҳу сабзазор, боғҳо, табиат, оби мусаффо ва дарёҳои нуқрагинро ба марворид ташбеҳ додан айни муддаҳост. ноҳияи Варзоб дорои ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ ва меъмории дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ мебошад ки рӯйхати онҳо дар таҳияи феҳристи давлатии ёдгориҳои моддии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуданд. насб гардидани шиёру лавҳа ва нишонаҳо барои донистани мавзеъ дар ин ноҳия зиёд ба назар расиданд. ба хотири тоза нигоҳ доштани гирду атроф дар қади роҳҳо партовгоҳҳои махсус ҷой дода шуданд.
баъди чунин зарфҳои махсус гардонида шуда барои ҷамъоварии партовҳои пластикии сари роҳ шарту зарур аст. Дар ноҳияи Варзоб чунин партовгоҳҳо зиёд ба назар мерасанд ва ҳар як сайёҳ метавонад партови худро дар чунин қуттиҳои махсуси партов партояд. дар ноҳияи Варзоб иншооти муҳими сарироҳӣ аз ҷумла тарабхонаву меҳмонхонаҳо, нуқтаҳои сӯзишворӣ, ташнобу истироҳатгоҳҳо бештар ба назар расида, ҳангоми сайёҳат раҳ ба раҳ меҳмонону ҷаҳонгардон метавонанд аз онҳо васеъ истифода баранд. Дар ҳудуди ноҳия 923 нуқтаҳои истироҳатӣ ва 6 осоишгоҳ фаъолият доранд, ки 75 тояш истироҳатгоҳҳои оммавиянд. Варзоб ки минтақаи сайёҳӣ аст, сари роҳ истироҳатгоҳҳо зиёд ба назар мерасанд ва диққати моро истироҳатгоҳи Диёр ба худ ҷалб намуд. Мебинем чӣ гуна бошад шароит ва хизматрасонӣ дар ин мавзеъ. истироҳатгоҳи Диёр дар мавзеи хеле зебо ҷой гирифтааст ва овози форами дарёи Варзоб ба ин макон ҳусни дигарро зам менамояд. истироҳатгоҳ аз тарабхона, меҳмонхона, ҳавзи шиноварӣ иборат буда, дизайн ва сохтмони он ҳам ба дараҷаи баланд анҷом дода шудааст. истироҳатгоҳи Диёр аз соли 2016 фаъолияти худро баром монда. Инчунин мо дар ҳамин истироҳатгоҳи Диёр меҳмонҳои хориҷиву дохилиро қабул мекунем. Зиёда аз 300 нафар 300-400 нафар мо метавонем хизматрасонӣ кунем. Боз дар ин ҷо мо тарабхона дорем, меҳмонхона ҳастанд ки зиёда аз 14-15 нафарро мо ҷой карда метавонем. Дар тарабхонамон 30-40 нафарро хизматрасонӣ карда метавонем. ин макон сайёҳони хориҷиро низ ба худ ҷалб намуда, онҳо аз зебоии табиати дараи Варзоб таассуроташонро чунин баён намуданд. Это мой сын Юрий. Юрий сюда уже часто приезжает, ему очень нравится, да, то есть он уже здесь 3-й раз и живет у знакомых. А я первый раз приехала как раз навестить сына, и у меня вообще огромные впечатления, да, то есть Давайте сначала до этого, что вы думали о Таджикистане и после того, как посетили, какие у вас изменились впечатления? Во-первых, я не думала никогда о Таджикистане и вообще не думала, что я его посещу. Но получилось так, что сын сюда полюбил, он мне рассказал, как здесь очень красиво, очень приветливые люди, и я решила тоже погостить сюда, приехать. Нас встретили жители Таджикистана, они местные, да, и я, когда приехала, это в аэропорту люди очень приветливые, сразу там накормили, потом также в аэропорту тоже таджики, они сказали: вы потерялись, вы куда, вам куда, давайте поможем. То есть для меня это было неожиданно, потому что я такое встречаю впервые. Потом мы приехали уже в гости, и несмотря на то, что я приехала очень рано, это было 5:30 утра, мне накрыли стол, да, меня накормили, напоили, спать уложили, вот, поэтому все действительно очень нравится. Я говорю, да,
Очень искренне радуюсь, да. То есть в парке гуляем, обязательно кто-то спросит, что вам рассказать, поможем. Ну, честно, я не ожидала. То есть у меня настолько перевернулось мнение о Таджикистане. То есть у меня его просто не было, да, но очень многие понимают, что это не сильно туристическая страна, там, да, то есть обычно едут в другие страны, вот. А здесь очень приятно, и что мне повезло, все местные говорят, мне повезло, что сейчас не плюс 40, то есть сейчас как раз очень комфортная погода, от чего я тоже получаю большое удовольствие. А что думаете о Варзовской долине? Ну, здесь я тоже впервые, у меня такой шок от красоты, мне очень нравятся горы потрясающие, вот эта горная река, не знаю, я столько фотографий уже сделала, уже столько видео, мне все нравится. И вот это даже, я не знаю, отель, не отель, что это, наверное, это какой-то дом отдыха небольшой тоже. Вот сейчас будем кушать, я думаю, что кухня нас тоже порадует. Мне тут очень нравится, и, как мама сказала, 3-й раз я здесь, поэтому обожаю эту страну. Спасибо вам огромное. Пожалуйста. Добро пожаловать. Спасибо вам, удачи и хорошего дня. дараи Варзоб на танҳо сайёҳони хориҷӣ, балки худи сокинони дигар минтақаҳои Тоҷикистонро ба худ ҷалб намуда, ба хотири истироҳату фароғат сайёҳати ин гӯшаи диёри кишварро интихоб менамоянд. من به اینجا مهمانی آمدم، بسیار جای خوشرو و من محقول شد. تاجیکستان بسیار جاهای عجیب و زیبا داره، بسیار خوشرو. ассалом. мо аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳастем. сабти барномаи раҳбараҳ дорем. ҳамин лаҳза аз истироҳатгоҳи диёр дида намудем ва шуморо мушоҳида кардем. мехостем камтар суҳбат кунем бо шумо, таъссуроти шуморо бифаҳмем. ҷоҳгарм дамгирӣ рафтем, медидем дарун даромадагӣ набудем, лекин дарун даромадем, дурун бафшем тамоман дигар хел. аҷоиб маҳқул шид ҳама ҷош. аз куҷо сафар намудед то? мо аз Қурғонтепа омадем, Варзоб дамгирӣ рафта будем, медидему даромадагӣ набудем, лекин даромадем, маҳқул шид, беҳад манзараи хушрӯ. роҳҳо чӣ гуна буданд? роҳҳо ҳамаш хушрӯ, маҳқул шид. шумо чӣ? мо ай Москва омадам, холамшон очам файрод карданд ки хоҷаобигар мерем, каникулада биё. Бачам қати омадам. Мимо якум гузаштем, гуфтем ки қа ҷои хушрӯ, ба фикрам нархошон вообще қимат бояд бошад. Қа гаштанда медуроем, я бор мебинем, ба гаштанда дромадем, пурсидем, нархо вообще адекватные, все хорошо, все нормально. И сыну очень понравилось моему. Зашел, покупался. чанд лаҳза ин истироҳатгоҳи лаби дарёро гашту гузор намудем ва аз тарзи сохтмон ва муҳити атроф лаззат бурдем. боду ҳаво ва муҳити тозаи гирду атроф ин мавзеъ иштиҳои ҳар як меҳмонро зиёд намуда, мо ҳам мехостем аз тарзи хизматрасонӣ ва навъи хӯрокҳои диёр воқиф шавем.
олами набототи ноҳияи Варзоб гуногун буда, растаниҳои мевадиҳанда, ороишӣ, доругӣ ва асаловар хеле бисёранд. ба ин хотир сокинони деҳот бештар ба самти кишоварзию боғдорӣ машғул буда, сари роҳ гӯшаҳои махсуси фурӯши меваҷоту сабзавотро ташкил намуданд, ки аз як ҷиҳат ҷаҳонгардон метавонанд аз меваҳои шаҳрбори Тоҷикистон бархурдор шаванд, аз тарафи дигар ба иқтисодиёти мардуми деҳот такони хуб мебахшад. дар ноҳияи Варзоб яке аз мӯъҷизаҳои табиат оби шифоӣ хоҷаоби гарм ҷой гирифтааст. Гардишгарон ҳазорҳо километр роҳро тай карда худро ба мӯъҷизаи домони кӯҳ мерасонанд. дар ноҳияи Варзоб дар баробари истироҳатгоҳҳо ҳамчунин осоишгоҳҳои табобатӣ мавҷуданд, ки сокинону меҳмонон метавонанд аз он васеъ истифода баранд ва яке аз чунин осоишгоҳ яъне хоҷаоби гарм мебошад ва ҳангоми ҳаракат намудан ба ноҳияи Варзоб аллакай мо сари роҳ даромадгоҳи ин осоишгоҳро мушоҳида намудем. мӯъҷизаи дигари Варзоб бешубҳа дарёи шӯхобе он аст, ки як умр сарманшаи илҳоми шоирон буда қалбҳоро ба таҳрик овардааст. сарчашмаи яке аз обҳои мусаффою ширини диёр сиёмаҳ маҳз дар дараи Варзоб мебошад. عاشق شدم با سبکی آبی روانی ورزان عاشق شدم با سبکی آبی روانی ورزان خوش موج جوی شیرش خوش اسم و جانی ورزان оҳанги хуши руди Варзоб ва қиссаю афсонаҳои кӯҳҳои он ба ҳама ошност. наққоши табиат ин маконро бо беҳтарин рангҳо ороста, аз диданаш дил фараҳ ва рӯҳ таскин меёбад. дар баробари ошноӣ бо урфу одат ва шароити зисту зиндагонии мардуми ноҳия, таваҷҷӯҳи ҳар бинандаро бештар кӯҳу дарёи Варзоб ба худ мекашанд. бо вуҷуди он ки дар кӯҳҳо сайёҳон пиёдагардӣ мекунанд, боз метавон хатсайриҳои навро ба роҳ монд. алексей михайлов аз Русия дар мисоли ин руди сармаст гуфтааст: дар Тоҷикистон маро руди Варзоб шефтаву шайдо кард. агар волгаи орому соқити мо пири хиратмандеро монад, ки таҳ ба таҳаш асрор аст, руди Варзоб ҷавони саркашу сармастест бо дили лабрез аз эҳсос. мағрурона сар ба соҳил задану кафкунон ҳусн аз шира буданаш рӯҳу ҷисмро ончунон ба ваҷ меорад, ки беихтиёр дар ҳавои ин наво хоҳиши рақсидан пайдо мешавад. аз тамошои ҳамин як гӯшаи сеҳрангези диёратон бовар кардам, ки Тоҷикистонро беҳуда Швейтсарияи дуюм намегуфтанд. аз ин рӯ ҳар нафаре меояд боз худро дар оғӯши ин биҳишт дидан мехоҳад. سر تو با پا سراد است چون حافظی غزل دان چون پاسبانی ورزان тоҷикистон воқеан табиати беназир дорад ва маҳз бо обҳову чашмаҳои ширинаш дар ҷаҳон маъмулу машҳур гардидааст. ин аст ки ноҳияи Варзоб номашро маҳз аз ҳамин дарёи Варзоб гирифтааст ва дар ҳамин дара воқеан обу чашмаҳои софу беғубур хеле зиёд ҳастанд. баъди чанд лаҳза таваққуф мо сафарамонро идома додем. роҳи душанбе зидеҳ албатта ба талабо ҷавобгӯ буда, барои ҳаракати нақлиёт ягон монеа низ эҷод намешуд. тамошобинони азиз, мо аз нақби дӯстӣ баромадем.
бояд ёдрас шавем ки масири душанбе то зиде роҳи дорои аҳамияти байналмилалӣ дошта хушбахтона ин роҳ таъмир аст ва ба талабот пурра ҷавобгӯ аст. баъди тай намудани роҳи дуру дароз ниҳоят расидем ба деҳоти хушманзараи зиде. агар хоҳед ки дар бораи ҷолибияти зиндагӣ дар варзо воқиф шавед бояд ба дидани деҳоти он рафт, зеро зиндагии мардум ин ҷо махсусиятҳои худро дорост. бо назардошти он ки дар кӯҳсори дара қариб 100 намуд гиёҳи шифобахш мерӯяд, метавон дар ин ҷо гастротуризм яъне ҷалби сайёҳон ба воситаи таомҳоро бароҳмон. умуман урфу одат ва анъанаҳои миллӣ то ҳанӯз дар рӯстои варзоб ҳифз мешаванд ки басо мароқоваранд. масалан деҳоти зидеҳро метавон мисол овард ки барои роҳандозии сайёҳии деҳот созгор аст. بسیار زیباگی گلو شکوفان فرستادند و امروز در جماعت زیده کارهای ساختمانی، راهسازی، کارهای آبادانی ادامه دارند. از آن جمله در این فصل بار در جماعت دهات زیده سیاحان بسیار به سفر می‌بروند. از آن جمله در روزهای نزدیک در جماعت زیده از افغانستان مهر مفتون همینجا اومده بود، همینجا با مردم همصحبت شد و یک چند شعر خوند مردم ده و این زیبایی طبیعت ما رو بسیار از باد و هوای ما بسیار خرسند شدن، میانه‌داری کردن و میمانداری ما هم میانه‌داری کردن که این قدر مردمی میمانخانه ها من در همین پروسس در به مناسبت 35 سالگی استقلالیت من یک دوتا میمانخانه در همین جماعت زیده ساخته، یکی اون به استفاده داده شد به خاطر سیاحان و یکی از آنها در به مناسبت 35 سالگی باید به استفاده داده شود. به اتمام رسیده است، قرار هست. خیلی در دوره استقلالیت در جماعت زیده بسیار نویگری خوب و چشرس هستند. در جماعت زیده یک رودامی که برای این مردم هم باد هوا در کار ساخته شد. مردم با واسطه نقلیات هستند که تاکسی، یعنی سحر میروند بیگانی میآیند. یگان مانعیت به مردم نیست، همه چیز خوب برای مانده شده است. با یک نرخ دسترس مردم میبرن میگیرن میبرن. در همین پروسس یک ماه راه پر از تعمیر شده شدن، آینده اسفالت پوش کرده می شود. در نظر است که باید تو جماعت جیازیزی اسفالت پوش کرده شود. дар ҳақиқат зебоиҳои варзоб басо дилфиреб асту берун аз сухан. онро бояд бо чашми сар дид. аз синаи хок, аз синаи санг, мастона оӣ бо шӯру оҳанг. эй мавҷи бехоб, эй набзи бетоб, дарёи варзоб, дарёи варзоб. тамошобинони азиз, бо тай намудани зиёда аз 70 километр роҳ ниҳоят мо расидем ба маркази ҷамоати деҳоти зиде ва бо ворид шудан ба ин мавзеъ аллакай боду ҳавои тоза табиат моро мафтун сохт ва боварӣ дорам ки барои шумо ҳам саёҳати имрӯза хеле писанд омад. дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи раҳ ба раҳ. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. сиҳатманду хонавбод бошед.